мирзо турсунзода. мирзо турсунзода дуюми майи соли 1911 дар гузари чармгарони деҳаи Қаратоғ ба дунё омадааст. падари мирзо турсунзода турсунмурод ном ҳунарманде буд. соли 1920 минтақаи Ҳисорро бемории вабо фаро мегирад ва аз ин беморӣ модари мирзо турсунзода холбибӣ аз олам чашм мепӯшад ва тарбияи мирзои хурд дар дасти падар мемонад. соли 1924 тоҷикистон ҳамчун кишвари мухтор дар ҳайати Узбекистон шинохта мешавад. соли 1925 дар минтақаи Қаратоғ мактабҳои усули нав сохта мешаванд ва мирзо турсунзода дар он таҳсил менамояд. мирзо турсунзода соли 1926 бо як гурӯҳ бачагон ба мактаб-интернати шаҳри Сталинобод яъне Душанбеи ҳозира меоянд. аз тарафи мактаб-интернати шаҳри Душанбе яъне шаҳри Сталинобод мирзо турсунзода бо чанде аз бачагон ба Дорулмуаллимини шаҳри Тошканд фиристода мешавад. ӯ аз соли 1927 то соли 1930 дар он ҷо таҳсил менамояд ва он ҷоро соли 1930 хатм намуда соли 1931 ба шаҳри Сталинобод яъне ба шаҳри Душанбе меояд ва дар рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон фаъолият менамояд. соли 1933 падари мирзо турсунзода аз олам чашм мепӯшад. соли 1934 иттифоқи нависандагони Тоҷикистони шӯравӣ таъсис меёбад ва мирзо турсунзода дар ҳайати он пазируфта мешавад. аз солҳои нотинҷии солҳои сеюм мирзо турсунзода 2 соли умри худро дар Хуҷанд мегузаронад. солҳои 1934-1935 ӯ дар театри Хуҷанд ҳамчун мудири қисми адабӣ фаъолият мекунад. ҳангоми фаъолият карданаш мирзо турсунзода ҳангоми гузоштани намоишномаи ҳукм ки дар он нақши асосиро Сабоҳат Низомиддинова мебозид, аз ҳамин ҷо онҳо бо ҳамдигар дӯст ва сипас ошиқ гардиданд, оила барпо карданду соҳиби 3 фарзанд гардиданд. соли 1936 мирзо турсунзода бо оилаи худ ба шаҳри Душанбе меояд ва аз соли 1936 то соли 1946 дар вазифаҳои гуногун аз ҷумла рӯзноманигорӣ фаъолият мекунад. ӯ аз соли 1946 то соли 1977 раиси Иттифоқи нависандагони Тоҷикистони шӯравӣ буд ва ӯ ҳангоми сохтани роҳи Душанбе-Помир ки 500 километрро дар бар мегирифт, пиёда тай намуда он воқеа, он табиати зебоеро ки медид дар шеърҳои худ дарҷ менамуд. мирзо турсунзода аз соли 1947 то охири умр
раиси сулҳхоҳони осиё ва африқо буд. ӯ ба кишварҳои зиёд сафар намуд. якумин кишваре ки ӯ сафар карда буд, ин ҷумҳурии исломии Эрон буд, ки соли 1941 сар шуда буд. мирзо турсунзода ба кишварҳои Ҳиндустон, Покистон, Фаронса, Швейтсария ва дигар кишварҳо сафар намуда буд. мирзо турсунзода соли 1951 унвони академики тоҷик, соли 1961 шоири халқии Тоҷикистон, соли 1963 ҷоизаи рӯдакӣ ва соли 1967 меҳнати социалистиро соҳиб гардида буд. мирзо турсунзода соли 1977 моҳи сентябр дар шаҳри Душанбе бистарӣ гардид ва худи ҳамин моҳ 22 сентябри соли 1977 дар шаҳри Душанбе аз олам чашм пӯшид ва ҷасади ӯро шахсони бузург аз хориҷу дохил дар мазори лӯчоби ҳамин шаҳр ба хок супориданд.